Красивая фотка. Хо ана онҷоҳанд. рафтем. Вот и они. ассалом. салом алейкум. Созен хубен шумо? Ҳама соз? Муниса шинос шав. Нина шинос шав. Муниса, ба фикрам шумо суҳробе. ҳа ин кас суҳроб. суроб. ҳа суробам. суробам. гузаред шинед. охи гузашта шинед. ҳа суробам мешинам. ҳози пешхизмат. барои дер карданам ман аз шумо манзарат мехоҳам. ҳеҷ гам не. худатон соқ саломат омаден. ҳамин бас. ҳо медонӣ ҳозир тамоми шаҳр пробка зуд расида намешавад. барои ин қадар дер кардем. бале дуруст. ҳозир мошиндорҳоам бисёр шудагӣ. ин бача номаш кӣ буд? суҳро буд ба фикрам. ман ин касро бисёр ба кадоме монандӣ карда истодаам. шумо ягон бародар надоред аз шаҳри ваҳдат бо номи гургалӣ? не ин кас умуман ба шаҳри ваҳдат нарафтаанд. роста мега. ман тамоми умрам дар ҳамин душанбе гузаштагия. ин хел бошад ман аниқ монанд кардам. хай мумкин. лекин вай одам ба шумо ганда монанд аст. агар ягон бор дидагӣ бошед, як умр як ҷомаи беқасам мепӯшад. дар сараш ё кепка ё тоқи он қадар дар ёдам нест, лекин бисёр одами шух аст. ба пеши ман бисёр меомад вақте ки ман дар ваҳдат кор мекардам. не бародар шумо мара ба кадоме аниқ перепутат каде. не хайр самир дигар худат чӣ хел? кору бор хонагиё? соз мо ҳама хубем. ҳаминро мегум ту худат соз ҳастӣ. охир ин қадар хароб шудӣ, тамоман дигар шудӣ. мегум дигар одам дар пешам истодааст. хай зиндагӣ да. анаме хел мо бо Нина шинос шудем. пас аз ҳамин ман гуфтам ки ӯро дигар аз даст надиҳам, ки ман аллакай як бор дӯстдоштаи худро аз даст додаам ва барои он ман чанд қадар азоб кашидам. намехоҳам дигар азобро бинам. хай кани ягон чӣ гап зан. суҳроббой? ба фикрам номад суҳроб буд. хай дига ман чӣ бугум? ту ин қадар бисёр гап мезанӣ. соли ту чияй? соли ман? саг? фаҳмон дига савол нест. соли ман дар ин ҷо чӣ дахл дорад? хубаш дар бораи кори борат гап зан. корҳоят чӣ хел? корум соз. ами ҳар шав трас зада, шав то саҳара трафарет зада. чӣ хел аз шаб то саҳар? дар марказ. охи муниса гуфт ки шумо мулобачаку? чӣ хел? ман намедонам суҳроб ё ки муниса дурӯға гуфт. ай нея, роста мега. малоюм. ҳози вақти аблава сар шидагӣ нестай ухи. рӯзона бачааку баҷо мешавам, ба дига ҳар шав то саҳара ҳамита никоҳ карда мегардӣ. траса ба траса трафарет зада гуфтестам ку. яҳин мефаҳмем ки саҳар шида. ай никоҳ ба ин никоҳ. хай чӣ хелай медонӣ ку ҳозӣ? хай майлаш. шумо ҳардуятон кай шинос шудем? ин немишав. ай
як сол пеш. асал аллакай як сол гузашт ман хаёл мекунам мо нави намишав шинос шидем як сол гузаштае як сол пеш ҳамин ки ман аз ту ҷудо шудам аз байн як ҳафтаам нагузашт ки ман дарав бо суҳроб шинос шудам. значит дарав ҳо дарав. дарав охирин суҳроб ба ғайр аз мулогияш соҳиби компанияи калони таксиҳо ҳаст. кайҳо боз кор мекардааст ман ҳам инро намедонистам. ӯ бошад ҳар рӯз дар паси дари мо 101 дона гул оварда мемонду мерафт. мо намедонистем ки ин гулҳоро кӣ оварда мемонад. дар фикр будем. ногаҳон як рӯз худаш ба назди ман омаду гуфт ки ман ин гулҳоро оварда дар пушти дари ту мемонам ва мехоҳам бо бехтарин гул яъне аз пеш бо ту шинос шавам. ман дар ҳайрат задам ва дарав ҷавобашро надодам. охир бояд ман фикр мекардам. аз байн як рӯз нагузашт ки ман бинам дар таги хона ҳама бо гул бозӣ мекунад ва бинам гулҳо ҳар тараф чош хӯрдаанд. баромада бинам дар паси хона як кам аз гулро оварда рехтааст ва дарав дар девори ҳамсоя навиштааст ки жизмая подумай поскорее. ҳамин хел 3 рӯзи дигар 3 кам аз гули дигарро оварда дар пушти хона мерехт. иначе ман худама мекушам. боз гуфт ки агар ман ба ту лозим бошам омада маро наҷот деҳ. пас ман саросима давида рафта бинам ки бандидор аллакай дар гарданаш овезон. он гоҳ ман ҳам давида рафтам бандидорро аз гарданаш гирифтаму як тараф партофтам. пас аз ин ина 1 сол мешавад ки ману суҳроб якҷояем. ягон бор ҷанг нашудаем. боре ҳам дар байнамон нофаҳмӣ нашудааст. рост ҳам мега бешӯхӣ ту барои муниса чанд кам аз гул бурдӣ дар пушти дараш холӣ мекардӣ. мардум дар пеши падезашон шебен рехта роҳро соз мекунанд. ту бошад як кам аз гул бурдӣ. хай қоил шудам бовар кун. ҷоҳил ки шидӣ дига чӣ кор мекунӣ. вай вақти ҷоҳилӣ буд ҳарчи дарав гузашт рафт. хайрият ки дар ҳақиқат ихали шидагӣ нест. агар не ба иқа исрофи кардагӣ мебурданд моро дау дунё раст ҳакмона мебуроварданд. Ты представляешь, Нина, он целый КамАЗ роз цветов бросил около дома Муниски. Вот это понимаю я любовь. У меня просто нет слов. о бахан бахан худо хоҳоли таам шифо меёвӣ. Чӣ хел? Шифо? Барои чӣ? як вақт ман намтари ранги ту баланд механдидам, табассум мекардам, дандонои ақлам дар ҷои қафо метофтад. дава хандидан. ба рафтам ба наву беморхона рафтам, табобат кардам. ин айрӯз шифо ёфтам. барои намқа мегум баланд биханд, та ҳам ҳоли худо хоҳад шифо меёвӣ. шумо соли навро дар куҷо гузаронданед самир? шояд якҷоя гузаронем. мо наметавонем. Ту чӣ намедонӣ? мо пагоҳ ба Россия меравем ку. ман фаромӯш кардам ки шумо бояд пагоҳ равед. лекин ман розӣ будам агар якҷоя мегузарондем соли навро. лекин афсӯс ман меравам ку. ҳамин хел не суҳроб? ихай ман бушана медонам, ҳам каша медонам ки дар Эрон бензин арзон аст. чӣ? бензин? чӣ фарқ дорад дар Эрон? нархи бензин чанд аст? охи вай мо дар бораи гузарондани соли нав гап зада истодаем. чун? суҳроббой, ҳоли ту ист?
ту гуфтӣ дар душанбе калон шудам? ҳо дар оилатон боз ягон кас ғайри ту илми исломӣ дорад? ҳо ма бобим отам ҳамам ҳай пишмон тоза. номи туро кӣ мондааст, Суҳроб? номи мара бобо калонум, бобои абдулло. яъне номи исломӣ аст гуфтанӣ ҳастӣ? ҳова чӣ бане? ман ҳам кам каму беш илми исломӣ хондагиам, лекин ҳеҷ дар ёдам нест ки ягон ёри пайғамбари исломӣ номаш Суҳроб бошад. ман медонам ки Абубакр, Умар, Усмон ва Алӣ. ана Суҳроб номи кӣ бошад? Суҳроб ин номи яке ай чор ёро нестай. Суҳроб ин номи яке ай саҳобаай. Саҳобаова. лекин ман ҳам номи саҳобаҳоро ҳам медонам. не ки ин ном бошад. хондагӣ нестам? дар ягон ҷо ту дар ягон ҷо ягон саҳоба ба номи Суҳроб шунавидагӣ нестӣ? не, нахондам. ба мемори кама тум не пира бихонӣ ба ин вақт ай ман намепарсидӣ? ҳа дуруст, ман ҳам пурра хондагӣ нестам. Суҳроббой, боварӣ дорам ки шумо бисёр хондагӣ ҳастед. Конечно. як савол доштам ба шумо. агар мумкин бошад саволамро диҳам. ҳамчун нохонда аз хондагӣ мепурсидам. гуфтанги агар одами нағз бошад, барои дигаро хубӣ кунад, хайр кунад, лекин намоз нахонад, вай савоб мегирад магар? албатта вай барои корои хайри кардагиш савоб мегирад. бо вай аиҷа дар ҳақиқат фаҳмидан дар кора ки вай чӣ хели одамае ва барои чӣ кора мекунад. чӣ хеле мегӯе одами нағзае хубӣ мехоҳад, вай бояд аввал хубиву нағзира дар худаш бояд бикунад. вақти дар худаш ки хубиву нағзӣ накард, вай чӣ хел дигарода хубӣ мекунад. муҳимаш ана ира фаҳмидан дар кораи аввал. худо медонад вай ба дигар касо хубӣ мекунад ё не. чӣ хеле ки мегӯянд ҳар чизе ки худат надорӣ ба дигарон дода наметавонӣ. масалан, дар кисат пул надорӣ, як аз дигар айгиҷо пул метӣ. вақти одам худаш хушбахт нест, дигар касро хушбахт карда наметавонад. вақти ту хубӣ ба худат намекунӣ, бо ибодат дили худатро тоза накунӣ, пас ту чӣ хел ба дигар кас хубӣ карданӣ? ту аввал айби худатро ислоҳ кун, худатро ба роҳи рост мон, пас ёрдам ба дигарон кун. ман ҳамин хелда, бародар. хайр Самир, ту худат чӣ хел? корҳоят дар куҷо? ман айни ҳол 2 моҳ шуд бекор. ба Россия равонам, дар он ҷо бачаҳо интизоранд. ширкати навамро дар он ҷо кушоданӣ ҳастам. хай ба фикрам вақти рафтанам фаро расид. чӣ хеле ки гуфтам аз ёдатон набарояд.
ҳамин ки ба Россия рафта расидем, як ҷобаҷо худамонро карда ва ба туямон фарёдтон мекунем. меоед? ҳа, насиб. хайрият. муниса, шабнишинӣ бо ту суҳроб ба ман бисёр писанд омад. ба ман ҳам хеле маъқул шуд. хай агар намурем, дар насибамон бошад, боз дар тӯи арӯсию домодии Самир ва Нина якҷоя сарҷамона мешинем. албатта. ҳо ҳами дунё ба охир нараса, ҳамаш меша. самир, як дуо кун. Падарам аз хона занг зада истодааст. дуо? чӣ хел ман дуо мекунам? дар ин ҷо одами хондагӣ бобои мулло суҳроббой кани дуо кунед шумо. мо паго роҳи сафар дорем. марҳамат. ҳа суҳроб, Самир рост мегӯяд. кани як дуо кун дар ҳаққи навхонадорон. дуои хай майли биё, илоҳи омин. вай ҳо илоҳи омин, ободии макон, хайрияти қадам. илоҳим инами ҳар дагша тоҷикистони азизи мо доим инамита тинҷу амон боша ва ба инами де ҷуфти муносиб гуфтанем ки дар оянда осмони тоҷикистон ҳамита шукуфону беғубор боша ва шахсан барои инами ҳар диш инами ду ҷавоно гуфтанем ки роҳи сафар доштиян тоҷикистони мо инамита сериву пирӣ то абад бошаву боша. амин. аллоҳу акбар. тамом дига. дар ҳаққи ҷавоно айда дига дуои хуб нест. омин. дига барои ҳамдигарат ҳаққи ҳалол шиде. исто суҳроб худаш медиҳад. ай не, барои чӣ маҳоли ҳичи нахӯрда. ай мо худаш бита. ҷимшин. барои ман мушкил нест, ман худам медиҳам. биё. не Самир, исто, суҳроб худаш пулро медиҳад. биёр, ман медиҳам. охи майли. не ама садай. гӯш кун Самир, шумо ҳарду ба ҳазур баромада равед. мо ҳозир аз ақибатон меоем. Нина, пайдём. эй ту даматагир, ҳамаро шарманда кардӣ. фақат ҳақ гӯй, ман худам пулашро медиҳам. ай чӣ ба тайтани ҳама метӣ? монушваюам биёян файрод чунки ёки биёян иҷа чунгу бас мекунем бойдодагар ҳамаша мета. хайр, бисёр рӯзи хуб буд. хинак хай Самир, шумо да барори кор. гап нестай. боши. раҳмат. шумо у тараф мерен? бале. хай гане мо и тараф. майли. суҳроб, ҳа, як дам истед. аз шумо бо як чизи дигарро пурсиданиям. дар дилам намонад. шояд шумо ҳамчун одами хондагӣ ҷавоби дуруст дода метавонед. ҳаракат мекунам ҷавоби дуруст диҳам. ростияш, ман гуфтаниам ки ман мехоҳам хонам ва такя ба худованд кунам. мехоҳам аз бандаҳои ба имон бошам. лек наметавонам. ман мехоҳам ақаллан ягон чӣ бошад бо дастам расам.
ягон чӣ бошад ақаллан нарасамам бо чашмонам бинам ё бӯй кунам, бӯяшро ҳис кунам. пас шояд ман эмонам зиёдтар шавад. шумо ба ман чӣ мегӯед, суҳроб? барои бисёртар боварӣ бар худо пайдо кардан ту чӣ мехоҳӣ гӯӣ ки ягон чӣ бошад ки ту бинӣ ё ки дастат расаду ё ки бӯяшро ҳис кунӣ? шояд пас аз ин боварии ту қавитару мустаҳкамтар шавад. ҳамин хел? бале, ҳамин хел. ман ба ту як мисол мебиёрам. кани акнун кани ту ҳаракат кун, ба ман як ҷавоби дуруст де. майлаш, мисол? ту айни ҳол гуфтӣ ки кор намекунӣ, а? пас рӯзи дароз ту чӣ кор мекунӣ? дар хона ё дар ягон ҷои дигар? рӯзи дароз ман бекорам, дар хона мешинам, филм тамошо мекунам, тайёрӣ ба рафтан ба хориҷа ва ба мошин рӯзи дароз мегардам. фаҳмон. акнун ту тасаввур кун ки ту ба мошин рафта истодаӣ, ба ҳамон мошини худат. баъд ту аз тарафи вай ба роҳи садбарг бояд ба тарафи гӯем ки Султони Кабир рафта истодаӣ, ба бозори Султони Кабир. баъд ай тарафи нуҳум бошад, ҳаракат кардӣ. дар ахбор мегӯянд ки бо роҳи садбарг наравед, ки роҳи садбарг имрӯз раҳ маҳкам аст, кори таҷҷилии роҳ рафта истодааст. ту ҳаминро фаҳмида чӣ кор мекунӣ? да ахбор? бале, да ахбор. дар садбарг пробка мегӯянд? хай бигзор ки пробка. хай ман ҳафтум кати тоб мехӯраму ба калхози Россия Султони Кабир меравам. о барои чӣ? ахбор ба гуфтанд ку, ман шунидам. тамом. ай ҳафтум ту мегардӣ? охи барои чӣ ақаллан ту намеравӣ як бо дастат қапида бинӣ, ё бӯяшро ҳис кунӣ, ё ба чашмонат бинӣ, баъд бовар кунӣ? суҳроб, ман шуморо фаҳмидам. фаҳмида бошӣ, ман хурсанд. раҳмат суҳроб. ба шумо роҳи сафед. раҳмат. саломат бошед.